давраи мутобиқшавӣ барои синфҳои якум аз 18 август оғоз меёбад. дар асоси фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 то 29 август дар мамлакат давраи мутобиқшавӣ барои хонандагони синфҳои якум гузаронида мешавад. бино ба иттилои дафтари матбуоти вазорати маориф ва илми Тоҷикистон, ин тадбир бо мақсади ба муҳити муассисаи таълимӣ одат кардани кӯдакон ва мусоидат ба мутобиқшавии онҳо ба таҳсил дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат гузаронида мешавад. давраи қабули ҳуҷҷатҳо аз 1 август оғоз гардида, тибқи низомномаи намунавии вазорати маориф ва илми мамлакат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои ба синфи якум қабул намудани хонандагон ҳуҷҷатҳои зерин: варақи шахсии хонанда, 2 дона расми 3/4, аризаи волидайн оид ба қабул, шаҳодатномаи таваллуди кӯдак, ҳуҷҷати тиббӣ, дунусхагӣ, шиносномаи волидайн, шаҳодатномаи ақди никоҳ ва маълумотнома аз ҷойи зист талаб карда мешавад. фарди фенҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. фарди фен аз ширкати вегафарм. фарди фенҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.